сағро паставитум мекунед чикор мекунем камераотон дадистон бародари азиз салому алейкум чихелин шероинар нигоҳ кунем бародари азиз ҳозир ман падроб намефаҳмонамтон хушру бародаро апоҳо хоҳаро ин чизое ки мебинед дар дасти ман масъала ин хати ҳозир аввал ман суҳбат мекунам бародарҷоно баъд магазина хушру ишонтон метавам бародари азиз ҳамин грандиозни скидка рафтеста апао хоҳаро грандиозни скидка шарфое ки дидестед ин шарфоро ман специально шуморо ишон додам ин шарфои яъне ки турецкан турецки номшон чиян номшон фирдавс будастае бародари азиз фирдавс ина нигоҳ кунед қопчаш қатия бародари азиз диден ина қопчаш қатӣ бомба ҳамин просто бомба нигоҳ кунед ба хоҳаро иҷа ку иҷа ҳозир фақат скидка рафтестай ин мардак ҳозир нами по гуза скидкаш кагия ина нигоҳ дар иҷа сағира як ҷое дуздида оварда ич хеле ки дар ҳамин ҷо оварда рехтаеш ина нигоҳ кунем бародаро иҷа тамоми намуди вибр тамоми намудаш ҳастайда бародаро апо хоҳаро фромӯш накунед ки и яъне ки медонед фирдавс гуфтани сатро ино бо вообще качес нишон бомба будастае бомба бо ин тарафша нигоҳ ки бо ин тараф дастаи айсовардон ина бо даиҷа ин хелиёш будастае диди инош чӣ хелиян инош бобоҷонан зӯро хайри бародари азиз бобоҷониш будастае зӯрош будастае баъд нигоҳ кунед хоҳарои азиз ҳозир мо қарор дорем дар тарафи митиши фромӯш накунед митиши номероро мемонам кадомед ки мехоҳем ки биёен смела занг бизанед иншоалло ба амра ихдо миёен ҳозир бомба скидка рафтиста киртора нигоҳ кунед иҷа чандин намудое бародарҷоно бародаро яъне ки мехезӣ миёй янгара мегирӣ миёй инаи кирта барои занои якумай на ин кирта барои занои якумай инош барои занои дуюм хак мара бобоҷон ёдодай бародаро просто иҷа ку ҳозир скидка рафтеста шуморо ман намедонам чӣ хел бигӯтон ки арзон да капек да медонед нигоҳ кунед ки бародари азиз мақсад чӣ хел вибр дора бародаро не толка иҷа формаи занона иҷа мардонане ҳастай вибр яъне ки калоне бародари азиз метонед муроҷиат кунед ва бародарое ки мисол китоби қуръон чӣ хелиш дар кортунай метонед дорвои гиёҳӣ дора мисол бародари азиз ҳозир скидка рафтестай дар митиши сағирачое ки дар митишиен мехоҳен биёен просто расслабиться кунена аз души оддӣ хишкунӣ дамаш гирӣ бирай бародарҷоно миёен дар ҳиҷомаи ин инҷа миёй ба пӯш мезанӣ инҷа миёй ба пӯш мезанӣ карочи оддӣ хиш мекуниву меброи мерай бародаро фромӯш накунед ки бо ҷангу ҷанҷол нашава мақсад бародари азиз дар ҳамин ҷани ризқ аз ҷониби аллоҳ бародари азиз ризқа аллоҳ метаҳад бародаро сабаб мешаванд ҳозир дар ҳамин ҷани бародарҷоно масъалаи ҳиҷомаш капек дарафтестай бародари азиз просто барои бародаро скидка кестай бародарора карочи чиш чиай падаркаш чиай падаркаш 2000 рубл короче мети бо як ҷойнамоз дига падарка як духиёи майдаакшо намекунӣ баъд битишон хай ҷои фарқ надора фора духӣ фора ҷойнамоз шунавидем бародари азиз дамш мегирем широнар миёен ҷура дамш мегирем дар ҳамин ҷава широнар мебуроен мерем барои он қадар бародарое ки дар митиши дорен широнар иҷа главни барои ҳамин дизаноҳо хубӣ дора синима бигардон нанависа бигардон ки бифаҳманд иҷа бародари азиз барои дизаноҳо хубӣ дора ки ҷа миёй ҳеҷ кана мебинад миёй тишина корта ҳал мекунӣ меброи мерай барои қадар хаяк ман медонам ман мефаҳмам да чӣ хеле ки бобоҷо чикриро реклама кард ку дар ҳамун чикри ҳамун фақат дизаноҳо омагиянд як заноҳо бечораҳо кам буд ҳамун як 10-15% як зана буд дига ҳамаш ҳамун заноҳо буда заноҳои дуюм шороишон кардагиам барои ҳам қадар бародари азиз ина як чиза ман гуфтам бирасонамтон да бародарое ки мисол ягон духияк ба кампирочара ягон духӣ падарка мекунӣ а бача
бача намира мегири кӯ намира мегири кампири очада роӣ мекунӣ бародари азиз кампири очада роиш мекунӣ мезана пеш мусиёди падарат мерава савоб ҳами хеле омадаестад ки дига намедонӣ ки айкиҷо омадаестад бараката дига мешава ба ҳам хотир бародари азиз метавонем ки бигирен равон кунем ки денраждениш дай мисол намедонам апаву хоҳаро да без разница чӣ хеле ки боша мегирем бародари азиз падарка роӣ мекунен меравад инам хел шерои нар худо нигаҳбонтон боша дар амони аллоҳ бошен дар хизматем 24 соат до связем занг бизанед